يا رسول الله وقدوتنا. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Саволи нуҳум чунин буд: баъд аз Омина кӣ ба паёмбарамон саллаллоҳу алайҳи васаллам шир дод? Аввалин зане ки баъд аз Омина паёмбари Худо саллаллоҳу алайҳи васалламро шир дод, Сувайба, канизи озодшудаи Абулаҳаб буд, ки ҳамзамон бо паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам фарзандашро ба номи Масрӯҳ шир медод. Вақте ки хабари таваллуди паёмбарамон ба гӯши амакаш Абулаҳаб расид, ӯ аз хурсандӣ канизи худро, ки Сувайба ном дошт, озод кард. Вақте ки Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам ба паёмбарӣ мабъус шуд, Абулаҳаб амакаш яке аз душманони ашаддии ӯ гашт. Амаки дигари паёмбарамон Аббос, Худованд аз ӯ розӣ бод, мегӯяд: дар хобам Абулаҳабро дидам, ки азобаш дар дӯзах хеле сахт буд, ва Абулаҳаб бар ман гуфт: Аббос, азоби ман хеле сахт аст, фақат дар рӯзи душанбе азобам каме ҳам сабуктар мешавад. Аббос пурсид: ба чӣ сабаб? Абулаҳаб гуфт: ба сабаби он ки вақте дар рӯзи душанбе ба гӯшам хабари таваллуди Муҳаммад расид, хеле хушҳол шудам ва канизи худро озод кардам. Ба ин сабаб ҳар ҳафта дар рӯзи душанбе азоби ман каме ҳам сабук карда мешавад. Бародарон ва хоҳарони азизам, ин буд маълумоти мухтасаре дар бораи Сувайба, канизи озодшудаи амаки паёмбар Абулаҳаб, ки баъд аз модари паёмбарамон саллаллоҳу алайҳи васаллам якумин зане шуд, ки ба паёмбар шир дод. Баъд аз Сувайба зани дигаре бо номи Ҳалима тарбияи паёмбарамонро ба ӯҳда мегирад ва ба ӯ шир медиҳад. Иншааллоҳ дар дарсҳои оянда маълумоти мухтасаре дар бораи Ҳалима ҳам сабт хоҳем кард. Бо мо бошед, ёру дӯстони худро ҳам даъват намоед. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.